намояндагони ҳукумати тоҷикистон дар конференси созмони амният ва ҳамкории аврупо ду журнали нашр кардаашон дар бораи ҳизби наҳзати исломии тоҷикистонро байни иштирокчиёни нишаст тақсим карданд. зоҳиран ба назар мерасад ин ҳайат аз шармандагиаш дар овардану пахши баёноти муҳаммадалӣ ҳаид дарс нагирифтаву мехоҳад обрӯи ҳукумати кишварро билкул бибарад. ба назар мерасад ноширони ин журнал ба ин бовар будаанд ки бо ин корашон ҳизби наҳзати исломии тоҷикистонро байни кишварҳои узви созмони амният ва ҳамкории аврупо террорист муаррифӣ ва шарманда мекунанд. аммо бо музахрафоте ки дар журнал навиштаанд ва аксҳое ки дар он нашр кардаанд ва онро байни дипломатҳои воломақоми аврупо паҳн мекунанд, бори дигар сатҳи худашонро нишон доданд. яке аз аксҳое ки дар ин журнал чоп шудааст ин аст. дар болои он навишта шудааст мулоқоти раҳбарони расмӣ ва ғайрирасмии ҳизби террористии наҳзати исломӣ дар теҳрон. аз чап ба рост саид юнуси истаравшанӣ, ҷосуси сипоҳи посдорони инқилоб, муҳиддин кабирӣ ва ҳоҷи акбар тураҷонзода. теҳрон будани макони аксро намешавад бо ҳеҷ ваҷҳе собит кард. он метавонад душанбе, хуҷанд, маскав ё ҳар ҷои дигар бошад ва ҳатто агар теҳрон аст ва ин се нафар вохӯрдаанд, он чӣ бастагӣ ва далеле ба террорист будани ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон дорад? аз тарафи дигар ин се нафар ҳеҷ гоҳ ва аз ҳеҷ кас ки вохӯришонро пинҳон накардаанд. аммо масъалаи асосӣ ин нест. масъала ин аст ки ҳукумати тоҷикистон даст ба тақаллуб задааст дар болотарин сатҳ, чун ин гуна чизҳо бахусус вақте метавонад ба равобити байни кишварҳо зарба занад, бе иҷозати мақомоти олӣ нашр намешаванд. ин акс дасткорӣ шудааст. воқеан он дар теҳрон гирифта шудааст, аммо онҷо як нафари дигар ҳузур дорад. салоҳиддин раббонӣ, фарзанди устод бурҳониддин раббонӣ ва вазири хориҷии имрӯзаи афғонистон. ин ҳам акси аслӣ. зоҳиран мақомоти тоҷикистон нахостаанд бо нашри як журнал муносибаташон бо ду кишвари форсизабонро сард намоянд. бинобар ин акси салоҳиддин раббониро буридаанд. аҷобати дигари ин кор дар он аст ки ин акс маъруф аст ва даҳҳо бор нашр гардидааст. онро бисёриҳо мешиносанд. нашри ҳамин акси маъруф бо дасткорӣ ба рӯи он ду сабаб дошта метавонад. ё тартибдиҳандагони ин журнал бисёр аҳмақанд, ё барқасд хостаанд давлати тоҷиконро дар ҷаҳон шарманда кунанд. ин журналҳо музахрафоти зиёде доранд. барои мисол чанд фотомонтажи ҳам дорад ки бо усули фермаи ҷавоб сохта шудааст. ин ҳам яке аз онҳо. бо ин корашон мақомот амалан тасдиқ карданд ки фермаи ҷавоб ҳам ба онҳо тааллуқ дорад ва фотошопҳое ки ин ферма нашр мекунад бо дастури мақомот сурат мегирад. ҳамчунин ин журнал акси раиси ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон муҳиддин кабирӣ бо раҳбарони эронро нашр карда, онро кашфи далели террористӣ будани ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон пиндоштааст. ҷолибияти ин кор он аст ки ин аксҳо бисёр маъруфанд ва худи фирмаи ҷавоб онро ҳазорҳо маротиба нашр намудааст. метавонед шарҳи муфассал дар бораи ин аксҳо ва ин журнали фирмаи ҷавоб ва ҳукумати тоҷикистонро дар пойгоҳи Payom.net бихонед. аз тарафи дигар, вохӯрӣ бо раҳбарияти як кишвар чӣ рабте ба террористӣ будан дорад? ҳар рӯз даҳҳо нафар аз тамоми ҷаҳон бо онҳо вохӯрӣ мекунад. пас ҳамаи онҳо террористанд? магар ҳамин мантиқи шуморо намешавад дар қиболи Эмомалӣ Раҳмон ҳам ки на танҳо бо раҳбарони Эрон вохӯрӣ мекунад, балки хурҷинаш ба китф аз онҳо гадоӣ мекунад, истифода кард?